Там даризи безе бачаҳо мошин хафо мебурад. Ғам надор. Э брат. Ин изҳор барои хидмати халқи тоҷик чи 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 арз дорад. Ҳама чи шикоят дорад. Ҳам сурати бача ки ёша дидем да он бача ки сарша гирифтагиан дар сарша. Ки мешноса? Ҳама. Оша бухуна ки чи беҳбудӣ шуда. Ҳама одам бекала хонашон рафт. Падару модари ҳама мо моро нигоҳ доранд. Худо рӯз накунад мо дар сари мо мезананд. Амрӯз дар ҳама дар сари ҳар як тоҷик мурда зинда ҳастанд. Барои ҳамун аввал фикр ақида дошт ки ҳама туи аҷоя бошад. Дар наиҷа вақте ки кор мекунед дар пеши мардуми миллати дигар, вақте мегарданд очҳото ҳақорат мекунанд, модарото ҳақорат мекунанд, вақте ки падару модар ягон сухани бад мекунанд, якта ҳақорат карда, тагар наши нигаҳаш накун. Ҳама барои иш барои ид ҳама барои як каса, як кас барои ҳама. То кай мо ай кор кунем? Бояд ҳамаи шумо кидат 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 биёра ина номрои телефон чикардем, даст кидем, документош кишидем, пул мебиёр, ба гитамер документо даст киян? Незаконно незаконно кор кардаги гӯш кунед бачаҳо. Ва якум шарти қапи денаш ина номро хати обращаться мекунед. Мо меоем, баъд и кор дальше продолжать. Незаконно кор накунед, бачаҳо пострадать доред. Милиса меқапад, обращаться кунам номер. Мо барои ёрдами шумо имем. Меқапатон документ доред, мебаранд маҳкамтон мекунанд. Занг бизанед. Сум мегӯянд. Сум мегӯянд. Сум накунед вақти документ доред, натарсед. Занг гӯш кун. Биҷот бурдан занг бизан. Ҳамун отделениям будам, хеле отделениям. Инами номро қади се номри телефонат. Занг бизан, бугӯ ки намедонам битинам. Бачаҳои намедонам. Анам ту барои ҳамаи мо тоҷикистониё фарқ надорад ту узбеки, ту лақаи, ту қирғизи, ай тоҷикистонӣ, тоҷикистонӣ ҳамамон якдигари мода дастгирӣ, ҳамин дастгирӣ ҷамъомад якҷо. Ман патент дорум. Патент дорум. Ҳамоҳашам меспурум. Бурам инҷо протокол кардам. Дагиҷо? Инами митиш. Ма. Инами дафара тира қапидам, патент даҷо кадаги? Дагиҷо кади ҳам патент? Красногорска кадаги. Ки кадаш? Худат кади. Дорам. Мерай агар наметарсӣ. Ман наметарсам. Ҳамаро бурдам. Суд бачаҳо депортатсия. Ман мушкил. Ин ҳол мерам милиса да метро мехӯрам. Любой патент нишон медиҳад. На основании регистрации я сделал патент на год. На год. Ай гуфтарама безор шуд. Протокол 38 кадет Макарова Олга будан. Подписывать не буду.